салом алейкум бародаро ва подписчикои канали Прикол TG. Бародарои азиз, мехоҳам шумо дар як чизро хотиррасон кунам ки канали Прикол TG страничка инстаграми хичовӣ кард ва мехоҳам ки ҳамаи шумо дар канали мо дар инстаграм подписатсия кунед ва видеои нави беҳтарин якум дар канали инстаграм мо меброя. ҳатман ҳама каса бирен подписатсия кунед, лайк шапак кунед. мо интизорем шуморо дар инстаграм ва ҳозир бошам ман комментариҳои беҳтарини шуморо бародарои азиз мемонум. шумо хитон бихонед ва видеои нави деонаи Анвара тамошо мекунем ва лаззат мебарем. Прикол TG, фақат биханда бача. Эй, лайк подпискаро наброри, а? охи ҷинсои раби ба хандат намегирад. О, хандова, ранги прическат лекин. чё кардем бачак? бахшиш ман дер Баъд дер мекунем гуфта бандои туфли тавдид меброри. хайма ора гум кардагим. хеле то тата гум кард ягон бор надиди ку. короче оташ айна хеле кидат карда, короче кидатиш кард. хай шухи братано, шухи буда. ман просто шухи дорам, шухи да. ман медонам брат, ту ба ин сари баътр монанде да, мара метавонӣ прикол кунӣ. ганда хандоварале ки ҳама вақт мебинам фақат арӯси да изминят мекунӣ ку, такси заказ мекунӣ, хона миёришон бо ҳамаи да казатествора да таи диван ба ҷо мекунӣ ку брат мой. бест ту ҳозир чӣ гуфтӣ? не ман гуфтам ки ака хонаш да таи хонаи ма ранги хонаи ма дидӣ ҷони ё айтана ман ранги савза бад мебинам. ура би бо ҳастай бест ҷон. инҷа биё пати ҳайвон. ором ча бача. ту чӣ баи хеле кардӣ? мо 7 сол гав мезанем. бача гумаш ку ором ча охи. ин просто шӯхӣ буд. шӯхӣ буда. уна вафти ура би мӯи сара биранг паш мекунӣ Майк Тайсон. ту ура прикол дори ҳафти хитаби? ранги миноӣ. сара бине поличае. сара би меги митроҷи қидаек. медоне че ира ку чаш ганда хато кардагия ки ира ба дунё овардагия. и сағира ку я вақто сум пум ку ягон чи сум пум надошт. да карточкаш ма сум мепартофтум. медоне чӣ кор мекард? ира карточкаша медоне номериш чанда? 34 65 78 65. и сағира ку чизе дар ҳамин дунё дошт ку ҳамаша айдаст дод. хча бечорак мегира ку пат як шайтона я вақто ку оташа айдаст дода буд. ҳозир боша арӯзша айдаст додагия. соли 2008 ку пат я ҳамсояша киштагӣ буд. ин темара ҳеҷ кара намегуфт. ман ин темара медонистум, лекин ту брат хамча нах ман милисора занг задам хидам. дастора хафо кунед ва мерем ростарма. хапи хап чумо бояд ба хомӯшӣ риоя кунем. бисёр гап назанед. шӯрбо бисёртар бихи датирма. ин сағира роз датирма мешкана. приколои ман иштияга мефоратон бо прикол кунам. мефоратон ин просто шӯхие брат. раҳмат калом бародаро барои тамошотон. инстаграми мо да обязательно подписаться кунед, лайка биҷиқен. бестен комментарияро ёдтон наброрен.